Бо дуруд, бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шаҳлои Гулхоҷа бо шумо ҳастам. Нахуст ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 16 ноябр, таваҷҷӯҳ кунед. Аз имрӯз билети ҳавопаймоҳои чартерӣ дар масири Русия Тоҷикистон дар фурӯши озоданд. Сафири Тоҷикистон ба шаҳрвандон ҳушдор медиҳад, ки ба доми қаллобон наафтанд. Вақте нархҳо дандон мешикананд дар бозорҳои Тоҷикистон, акнун қимати маҳсулоти дохилӣ низ ба боло ҷаҳид. Шакар, тухм, мардум ҳамин чиза мегиранд. Ҳамаи ҳамин нарх қимат шудагиай, ба маоши мо намерасад. Ва табибони тоҷик беморони диабети қандро дар нисбати вируси COVID-19 осебпазир медонанд. Вақте гирифтор мешаванд, нисбати шахсони солим каме вазбинтар мегузаронанд ин бемориро. Шурӯъ аз имрӯз билетҳои парвозҳои чартерии ширкати ҳавоии Сомон Эйр аз Русия ба Тоҷикистон дар фурӯши озод гузошта шуданд. Яъне хоҳишмандони сафар дигар барои номнависӣ дар сафорату намояндагиҳои Тоҷикистону Русия зарурат надоранд. Чунин тасмим охири ҳафтаи гузашта аз ҷониби Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон гирифта шудааст. Вале бо ин ҳама, тавре аз паёмҳои шумо, бинандагони азиз, бармеояд, аксарият як нав сарҳисоби худро гум кардаву намедонед билетҳоро чӣ гуна ва аз куҷо дастрас кунед. Дар ин бора Мирзонаби Холиқзод бо сафири Тоҷикистон дар Русия ҳамсӯҳбат шуд. Барои гирифтани тафсилот ба ӯ рӯ меорам. Дуруд бар шумо. Аз суҳбате, ки шумо бо сафир доштед, акнун муҳоҷирон бояд билетҳоро аз куҷо бихаранд? Сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддини Сатторӣ шароити нави фурӯши билетҳо ва парвозҳоро шарҳ дод ва аз ҷумла гуфт, ки ҳоло хоҳишмандони бозгашт ба ватан нисбати 2 моҳи пеш коҳиш ёфтааст ва зарурат барои рӯйхату навбатпоиҳои дуру дарози 21 рӯза боқӣ намондааст. Ба қавли сафир, шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд билетҳоро аз кассаҳои ширкати Сомон Эйр дар фурудгоҳ ва як нуқтаи дигар дар бинои меҳмонхонаи сафорати Тоҷикистон дар Гостевой доми Москав харидорӣ кунанд. Шумораи чунин нуқтаҳои билетфурӯшӣ дар шаҳрҳои Русия 15 адад аст. Бояд таъкид кард, ки мусофирон бояд маълумотномаи тиббии коронавирусро ҳам дошта бошанд, ки на дертар аз 96 соат, яъне 4 рӯз пеш аз вуруд ба Тоҷикистон дода шудааст. Кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди ин санад озоданд. Дар сурате ки билетҳо акнун озодона фурӯхта мешаванд, эҳтимол дорад, ки боз ҳам миёнравҳо пайдо карданд дар ин байн? Бибинед, Шаҳло, ҷаноби сафир дар ин хусус низ ибрози назар кард. Вай гуфт, ба хотири он ки шаҳрвандони Тоҷикистон ба доми қаллобон наафтанд, набояд билетҳоро аз дасти шахсони сеюм, яъне миёнарав, бихаранд, балки мустақиман ба кассаҳои билетфурӯшӣ муроҷиат намоянд. Аз вақте ки ҳамин қазия шуд, ин дар таҳти контроли сафорат ҳаст, дар таҳти контроли Вазорати корҳои хориҷӣ ҳукумати Тоҷикистон аст. Боз тафтишҳои иловагӣ нишон доданд, ки Сиёмин, яъне ки бемори рӯҳӣ аллакай нест ва албатта бояд суд баргузор шавад ва ӯ ҷазои худашро бояд ҳатман бигирад. Ҳамчунин ба ин зудиҳо фурӯши онлайнии билетҳо дар вебсайти Сомон Эйр роҳандозӣ мегардад. Дар айни замон ҷаноби сафир гуфт, ки ҳанӯз ҳарими ҳавоӣ байни Тоҷикистону Ӯзбекистону Русия боз нашудааст ва масъалаи дигар, яъне рафтану боз баргаштан аст. Ҷаноби сафир мегӯяд, ки ба сафорат аз ҷониби ширкатҳои калони Русия нома мерасад ва онҳо ҷойи кор ва маоши хуб пешниҳод мекунанд. Мо дар бораи парвозҳо суҳбат кардем ва ҳамон гуна ки дар боло ҷаноби сафир ҳам гуфт дар бораи қазияи Сиёмин, як мавзӯи дигари матраҳ миёни муҳоҷирон дар Русия маҳз ҳамин қазияи давомдори қатли Ҳувайдо Тиллозодаи 5-сола аст. Интизор меравад, ки 20 ноябр мурофиаи додгоҳӣ дар нисбати гумонбари ин ҷиноят Александр Сиёмин дубора аз сар гирифта шавад. Ва сафир чӣ мегӯяд, ки дар мурофиаи мазкур намояндагони сафорат ширкат хоҳанд кард ё не? Бале, ин суолро ман аз ҷаноби сафир кардам. Он кас дар ин бора низ тавзеҳ дод ва гуфт, ки аз рӯзи аввали ошкор шудани ин ҷиноят сафорат бо волидони Ҳувайдо дар тамос аст ва ба онҳо кӯмаки ҳуқуқӣ мерасонад. Аз вақте ки ҳамин қазия шуд, ин дар таҳти контроли сафорат ҳаст, дар таҳти контроли Вазорати корҳои хориҷӣ ҳукумати Тоҷикистон аст. Боз тафтишҳои иловагӣ нишон доданд, ки Сиёмин, яъне ки бемори рӯҳӣ аллакай нест ва албатта бояд суд баргузор шавад ва ӯ ҷазои худашро бояд ҳатман бигирад. Ҳоло мунтазир мемонем, ки додгоҳ дар нисбати гумонбар дар қатли духтари тоҷик, ки тобистони соли 2018 аввал таҷовуз ва баъдан кушта шуд, чӣ ҳукмеро раво мебинад. Сипос бар шумо. Дар зимн, субҳи имрӯз ман бо Абдусалом Саидов, падари Ҳувайдои Ғурамарг, суҳбат доштам. Ӯ гуфт, дар давоми ин 2 сол бо аҳли хонаводааш сарсону саргардон аст. Падари ғамзада афзуд, ки умедвор мебошад, қотили фарзандаш билохира ҷазои сазоворро мегирад. Дар ин баробар, хонаводаи Ҳувайдои кушташуда мехоҳанд дар додгоҳ аз қотили ӯ, Александр Сёмин, товони молӣ талаб кунанд. Рӯ меорам ба мавзӯъҳои дигар. Ҳафтаҳои ахир дар баробари баланд шудани нархи хӯроквории воридотӣ, маҳсулоти дохилӣ низ гарон шудааст. Ин раванд боз ҳам ба ҷайби қишри осебпазири кишвар зарба мезанад, ки ба қавли онҳо аз ин маош ба он маош ба зур зиндагиашонро саришта мекунанд. Ҳамон гуна ки ҳамкорони мо Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз мегӯянд, теъдоде аз тоҷирони бозорҳо бинобар баланд рафтани нархҳо аз фурӯши баъзе маҳсулот худдорӣ меварзанд. Тӯли як моҳи ахир бори дуввум аст, ки дар бозорҳои Тоҷикистон қимати равғани растанӣ, қанду шакар ва тухми мурғ, маводи ниёзи аввалияи мардум, ба таври бесобиқа боло меравад. Агар бори аввал қимати асосан маҳсулоти воридотӣ боло рафта бошад, ин бор нархи маҳсулоти тавлидоти дохилӣ низ ба қимати маҳсулоти воридотӣ тақрибан баробар шудааст. Ҳоло қимати 1 литр равғани растанӣ аз 11 сомонии қаблӣ то 19 сомонӣ, як дона тухми мурғ аз 80 дирам то 1 сомониву 30 дирам ва 1 кило шакар аз 6 сомониву 50 дирам то 10 сомонӣ боло рафтааст. Всё подорожало. Яйца 12. Ҳама чиз гарон шудааст. Пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. Кор ба куҷо рафта истодааст? Лекин фабрикаҳои мурғпарварӣ сохта истодаанд. Ҳамаи чиз қимат шудааст, тамоми чиз: орд, картошка, ҳама чиз гарон шудааст. И картошка, и моркошка, всё подорожало. Тоҷирон сабаби гарон шудани қимати маҳсулоти ниёзи аввалияро ба болоравии қурби доллари амрикоӣ ва боло бурдани қиматҳо аз тавлидкунандагону воридкунандагон медонанд. Ҳатто бархе тоҷирон бо сабаби боло рафтан аз фурӯши баъзе маҳсулот даст кашидаанд. Хай, нархҳо камкам бисёртар, ҳами равғанаш баланд рафтагай, неми шакарам баланд рафтагай, мо намефурӯшем, савдо намекунем. Болоравии қимати маҳсулоти ниёзи аввалия бештар аз ҳама афроди нафақахӯр ва калонсолро дар ҳолати шок гузоштааст. Онҳо пешниҳод мекунанд, ки дар чунин вазъият ҳукумат бояд барои нафақахӯрон мағозаҳои махсус бо нархҳои дастрас таъсис диҳад, вагарна ҳоли онҳо табоҳ хоҳад шуд. Масло очень дорогое, двухлитровый 36. А кроме масла надо хлеб, надо сахар. Равған беҳад гарон аст, 2 литраш 36 сомонӣ. Вале ба ғайр аз равған нон дар кор, шакар дар кор, хокаи ҷомашӯӣ дар кор. Дар ин ҳолат чӣ хел бо 300 сомонӣ нафақа зиндагӣ кардан мумкин аст? Ин заруртарин чизҳо аст. Аллакай моҳҳост, ки мо ҳасибро надидаем. Нархҳояшон дастнорас аст. Ҳамин тавр гӯшт, орд ҳам қимат, ҳама чиз қимат аст. Мы не видим. Это даже недоступные цены. Мясо тоже, мука дорогая, все дорого. Кормандони бахши буҷавӣ мегӯянд, агар маошашон то 15% боло шуда бошад, нархи бархи маҳсулот аз 30 то 40% баланд шудааст. Дар зиндагӣ мана, масалан, равған, шакар, тухм, мардум ҳамин чиза мегиранд. Ҳамаи ҳамин нархи қимат шудагиай, ба маоши мо намерасад. Иқтисоддонҳо бар инанд, ки барои ҷилавгирӣ аз афзоиши ба якбораи қимати маҳсулоти ниёзи аввалия дар пасманзари беқурбшавии сомонӣ бояд мақомоти ҳукумат роҳҳои бо асъори хориҷӣ, махсусан доллар, бо қурби расмӣ таъмин кардани тоҷирони воридкунандаро пайдо кунад. Барои нигаҳ доштани нархи маҳсулоти дар дохил тавлидшаванда бояд мақомоти хадамоти зидди инҳисорӣ даст ба кор шаванд. Масалан, бибин, равғани пахтара мо дар худи Тоҷикистон истеҳсол мекунем, ашёи хомшам ай Тоҷикистон аст, пундонааш. Масалан, чӣ хел метавонад соҳибкор дар мавриди баланд шудани қурби, фарз кардем, доллар, ина ба таври бигӯем, ки таъҷилӣ нархи равғани пахтара боло бардорад? Иниш намешавад. Гароншавии бесобиқаи қимати маҳсулоти ниёзи аввалия дар ҳолест, ки шакару қанд ва равғани офтобпараст асосан аз Русия ба Тоҷикистон ворид мешавад. Вале солҳои ахир мақомот аз афзоиши фабрикаҳои мурғпарварӣ ва тавлиди тухми он гузоришҳо медиҳанд. Дӯстони азиз, то ин лаҳзаи барнома бароятон дар бораи ҷузъиёти фурӯши билетҳо аз Русия ба Тоҷикистон ва саргирии муҳокимаи додгоҳии қатли Ҳувайдои 5-сола маълумот додем. Болоравии нархи хӯрокворӣ дар бозорҳои Тоҷикистон аз мавзӯи дигаре мо буд. Ҳоло як огоҳӣ пешниҳод мешавад. Баъди он оиди бемории қанд дар Тоҷикистон суҳбат мекунем, ки дар шароити пандемияи COVID-19 ташвишовар шудааст. Бо мо бимонед. Шумо барномаи хабарии радио Озодиро тамошо доред. Пандемияи COVID-19 аҳволи беморони дилу қанд ва фишорбаландиро ногувор кардааст. Дар бештари ҳолат ҷисми гирифторони ин бемориҳо барои муқовимат ба коронавирус заиф аст. Ин ҳам дар ҳолест, ки шумораи ин гуна беморон дар Тоҷикистон ҳамасола бештар мешавад. Ҳамкорони мо Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз бо вазъи муолиҷаи гирифторони диабети қанд дар кишвар ошно шуданд. Доди Ҳусейн, сокини 74-солаи ноҳияи Ванҷ, 10 соли ахир бо маризии диабети қанд ба истилоҳ даст ба гиребон аст. Ҳар сол то 3 дафъа барои озмоиши сатҳи қанд дар хунаш ба маркази ҷумҳуриявии клиникии эндокринологӣ дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунад. Масалан, баъзе вақт мешавад 12, 14, баъзе вақт мешавад 9. Ман хеле баъд дору тавсия медиҳам, мегираму истифода мебарам ҳамун доруро. Дориё қиматанд. Ба фарқ аз Доди Ҳусейни 74-сола, Тахмина Саидоваи 47-сола аллакай 5 соли ахир аз маризии диабети қанд азият мекашад. Асос асаб шудагӣ, қанди ма асаб шудагӣ. Ҳамин худоро шукр. Ҳоли хума хеле беҳтар ҳисоб мекунам. Ҳамин пас меем, бо меспорем, бо меравем. Дар замоне ки пандемияи коронавирус дар ҷаҳон дар ҳоли хуруҷ аст, табибон гирифторони маризии диабети қандро дар баробари ин вабои аср бештар осебпазир медонанд. Бо манзури ин таваҷҷӯҳи гирифторони бемории диабети қанд ба табобат дар ин шабу рӯз бештар шудааст. Вақте гирифтор мешаванд, нисбати шахсони солим каме вазбинтар мегузаронанд ин бемориро, чунки беморони гирифтори диабети қанд дар он оризаҳо дида мешавад. Дар Тоҷикистон ҳоло нафарони расман гирифтор ба маризии диабети қанд сабт шуда дар ҳоли афзоиш аст. Дар ҳоле ки ба гуфтаи табибон теъдоди дигари маризони гирифтор ба диабети қанд ҳастанд, ки ба табибон муроҷиат накардаанд ва ҳамчун бемор сабт нашудаанд. Бисёртар дар байни коргароне ки рости гап мегӯям, ки касе вазифадор ҳастанд, аз сабабе ки камҳаракатӣ фарбеҳиашон мебошад. На фақат бад бисёртар шахсиятҳое ки сохторҳои низомӣ ки бисёртар ба бемори стресс, бисёртар асабониятҳо ҳастанд, сари вақт таом хӯрок хӯрданашон дар меъёр нест ва аз чӣ карданашон нохӯрдани хӯрокҳои носолим метавонад ба бемори диабети қанд дорзад. Масъулони маркази ҷумҳуриявии клиникии эндокринологӣ мегӯянд, феълан гирифторони маризии қанд дар кишвар инсулин, яке аз ҳормонҳои муҳим барои табобати ин бемориро ройгон дастрас мекунанд. Таъминкунандаи аслии инсулин ба беморони диабети қанд мақомоти ҳукумати Тоҷикистон ва Созмони байналмилалии ҳаёт барои кӯдак номбар мешавад. Бо ин ҳол дар як соли ахир шумораи гирифторони расман сабтшуда ба ду навъи синусолии маризии диабети қанд 2000 нафар афзоиш ёфта ба ҳудуди 48 000 нафар баробар шудааст. Ва сардабири Сомонаи Ахбор мегӯяд, тасмим гирифтааст, ки фаъолияти ин пойгоҳи мустақили хабариро қатъ кунад, аммо афзудааст, моро на ягон буҳрон ё камбуди мавзӯъ ва хонанда, балки як ҳукми беасос маҷбур ба тарки майдон кард. Сомонаи Ахбор 4 соли пеш дар Прага ба кор оғоз карда буд. Мирзои Салимпур гуфт, қарори додгоҳи олӣ дар фаъолияти Сомона мушкилоти зиёди ҳуқуқиро ба бор овардааст. Дӯстони азиз, фурсати барномаи имрӯзаи мо инҷо ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ зер нишонаи cw.ozodi.org бихонед ва наворҳои ҷолиб дар саҳифаи мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео гузошта мешавад. Фаромӯш накунед, фардо шуморо бо хабарҳои нав мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.